оё маротибаи ҳам фикр накардаед, ки дунёи кӯҳҳо пурасрор ва дар айни замон ҳаётбахш аст? дунёи кӯҳҳо ба андозаи бузургу абадист, ки онро бо ягон намуд диплому сертификати дараҷаҳои душворӣ, медал ва ҳатто рекордҳои Гиннес ҳам баркашидан нашояд. агар мехоҳед, ки бо ин эҳсоси ғайриоддиву васфнашаванда ошно шавед, пас моро ҳамраҳ бошед. мо ин навбат бо ҷасорати бузург азми фатҳи қуллаи баландтарини Тоҷикистонро дорем. фатҳи яке аз баландтарин кӯҳи боми ҷаҳон, Помир. фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ барои бисёриҳоямон як орзуи деринаист, ҳатто сарфи назар аз оне ки он қадар ҳам ба саёҳати кӯҳҳо таваҷҷӯҳ надошта бошем. саёҳати мо аз пойгоҳи кӯҳнавардии майдони Москвина, ки дар баландии 4400 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад, оғоз меёбад. ин пойгоҳ аллакай тӯли чанд даҳсола аст, ки миёни кӯҳнавардони олам маъруфу машҳур гардидааст. то ба ин ҷо асосан як роҳ аст ва он ҳам тавассути чархбол аз фурудгоҳи ноҳияи Лахш ва ё аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе. баъзе аз сайёҳони кӯҳнаварди дӯстдори шадидияти сафар аз маркази ноҳияи Лахш ва ҳатто аз ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон пиёда ба ин ҷо меоянд, ки бояд бигӯям душвори роҳаш қариб ба фатҳи қуллаи Озодӣ, ҳамсоякӯи қуллаи Исмоили Сомонӣ баробар аст. ин ду қулла нуқтаҳои баландтарини Тоҷикистонро ташкил медиҳанд. 7105 метр ва дигаре 7495 метр баланд аз сатҳи баҳр, ки масофа миёнашон қариб 13 километр аст. аз рӯи харита озодӣ дар ҳудуди ноҳияи Лахш ва қуллаи Исмоили Сомонӣ бошад, дар ҳудуди ноҳияи Мурғоб ҷой гирифтааст. аммо аз рӯи наздик будан ба кӯҳнавардони ҳарду қулла низ пойгоҳи майдони Москвина хизмат мерасонад. хатсайри мо дар рӯзи аввал чунин аст. мо бояд минтақаи хатарноки зерқаноти кӯҳро то соати 9 субҳ ҳанӯз офтоб ба девораи кӯҳна намуда убур кунем, зеро ин минтақаи хатарноки фаромадани тармаҳост. ин навори 11 рӯз пеш аст ва чунин мебинем тармаҳои ин макон хеле воҳимангезанд. дар ин ҷо мо зарфҳои худро аз оби софу зулоли аз пиряхҳо ҷорӣ мешуда пур кардем. қариб 80% захираҳои оби Тоҷикистон дар минтақаи Помир ва махсусан минтақаи ҷойгиршавии қуллаҳои баландтарини он ҷой гирифтааст. аз пирях гузашта мо ба нишебии кӯҳ расидем. дар соати 5:30 нурҳои офтоб ба қуллаи Озодӣ мерасанд, лек ҳанӯз то ба ҷои мо омаданаш хеле дер аст. дар тамоми роҳи баромади доманаи кӯҳ чунин тарқишҳои чуқури пиряхҳо хеле зиёд вомехӯрданд. хушбахтона онҳо нисбатан танг буданд ва мо онҳоро ба осонӣ ҷаҳида гузаштем. пас аз гузаштани минтақаи хатарноки Тарма мо ба қисмати дигари сангини кӯҳ расидем. хатари Тарма агар бартараф шуда бошад ҳам ба ҳар ҳол ин ҷо низ зиёд мондан лозим нест, чаро ки зери сангҳои ҷармешуда мондан ин ҷо имкон дорад. хушбахтона мо ин минтақаро ҳам убур кардем. каме баъдтар мо шоҳиди фаромадани Тарма аз кӯҳи Исмоили Сомонӣ гардидем. воқеан ҳам яке аз хатарҳои асосӣ ҳангоми фатҳи қуллаҳо ин фаромадани Тарма ва сангпораҳост. ин ҷои тамошобобро мо барои истироҳат интихоб намудем. аз ин ҷо ҳам пойгоҳи кӯҳнавардии майдони Москвина, ҳам пиряхҳои гуногун андоза ва албатта кӯҳи босалобати рӯбарӯ Озодӣ намоён аст. пас аз тай кардани роҳи дусоатаи мушкили кӯҳӣ, чойи гарм нӯшидан ва тамошои табиати кӯҳҳои барфпӯши атроф ҳаловатбахш аст. пас аз тай кардани боз чанд километри дигар расидем ба нуқтаи охирини хатсайри имрӯза, яъне рӯзи якум. то қуллаи Исмоили Сомонӣ мо нисбатан наздиктар шудем. ҳоло мо дар баландии 5900 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем. тасмим гирифтем, ки ин ҷойро барои шаб гузарондан интихоб намоем. рӯзи дигар мо аҳли гурӯҳ бо хатсайри муайяншуда ба паҳлӯи қулла баромадем. мо дар баландии 6100 метр аз сатҳи баҳр қарор гирифтем. аз ин ҷо намои хубе ба қуллаи Исмоили Сомонӣ ва дигар қуллаҳои дугонаи он Душанбе ва Хахолова кушода мешавад. аз ин ҷо боз моро зарур аст, ки ба хамгашти паҳлӯии кӯҳ фароем.
ва роҳамонро идома диҳем. фаромадан ин баромадан нест ва бояд гуфт ки қисми зиёди ҳолатҳои фоҷиавӣ бо кӯҳнавардон маҳз ҳангоми фаромадан рух медиҳад. моро зарур аст ки бо эҳтиёткории зиёд ба поинтар фароем ва инак мо яке аз баландтарин майдони кушоду ҳамвори кӯҳиро мебинем ки бо дарозии 11 километр ва паҳноии 2 километр дар баландии 5850 метр аз сатҳи баҳр ҷой гирифтааст. зебоии ин минтақа моро мафтуни худ сохт ва мо азм намудем ки ин ҷо хайма зада боз як шаби дигарро бо мақсади мутобиқшавӣ дар баландии қариб 6000 метр гузаронем. бо пойгоҳ дар алоқа шуда вазъи ҳаворо барои чанд рӯзи оянда фаҳмидем ва мувофиқи он ба нақшаи хатсайри худ барои рӯзҳои дигар тағйирот ворид кардем. албатта яке аз муҳимтарин амал барои ҳар як кӯҳнавард дар мувофиқа бо вазъи обу ҳаво нақшаи хатсайрро таҳризӣ кардан аст, зеро маҳз аз он бо муваффақият анҷом ёфтани саёҳати шумо вобаста аст. то шаб вақти зиёд аст ва барои ҳамин вақтамонро бо суҳбат ва тамошои манзараҳои атроф гузаронидем. ана ин аст хаймаи хурдакаки мо дар майдони ҳамвору кушоди кӯҳӣ ба андозаи 22 километри мураббаъ ва ин аст роҳи тайкардаи мо дар рӯзи дуюм. субҳи рӯзи дигар шамоли сахт мевазид. имрӯз мо бояд аз майдони ҳамвору кушоди помир ба доманаи қуллаи душанбе бароем. вақте ҳар қадар ба боло бароем ҳам боз ба боло ба қуллаҳои баландтар нигариста мехоҳем боз ҳам баландтар равем. фаҳмондан мушкил аст ки барои чӣ гирифтани навор аз баландӣ ва пешниҳоди шумо сохтан, вале барои ин дрон аст ки ин корро дар ҳоли ҳозир беҳтар анҷом дода метавонад. бо машаққат рӯи барф роҳ рафта боло баромадан ана он чизе ки дар ҷараёнаш мо ҳаловат мебарем. воқеан ҳам баромадан ба қулла аз лаҳзаи асосии фатҳ низ ҳаловатбахштар аст. қадам ба қадам боло баромадан бо ҷуздони пурбор, бо пойафзолҳои махсуси яхшикоф, бо бандҳо ва жумар хазидан, бо нардбони оҳанин аз болои тарқишҳои пиряхҳо гузаштан, хайма задан дар доманаи кӯҳ, хоб рафтан дар ҷомахоби гарму нарм ва ниҳоят фатҳи қулла баъди ин қадар талошу интизориҳо. ҳамин тавр оҳиста оҳиста мо дар нишебии барфии кӯҳ ба боло мебаромадем. бале, ин суръати маъмулии баромадан ба кӯҳҳост. дар 4 сония як қадам. дар баландии 6570 метр аз сатҳи баҳр мо як гурӯҳи сайёҳони кӯҳнавардро вохӯрдем. аз суҳбат бо онҳо маълум шуд ки агар кӯҳнавардон қатъиян аз рӯи як хатсайри муайяншуда ва бо ҳисоб кардани хурдтарин ҷузъиёти вақт қулларо фатҳ кунанд, пас сайёҳони кӯҳнавард имкон доранд ки бо роҳҳои дигару ҳанӯз кушода нашуда ва дар мувофиқа бо вазъи ҳаво тағйир додани хати сайр ҳаракат кунанд, зеро сайёҳон аз фатҳи қулла дида бештар ба тамошои манзараҳо ва аксҳои хотиравӣ гирифтан афзалият медиҳанд. бале, ба мисли мо ин ҷоро барои гузарондани шаби навбатӣ ва мутобиқшавӣ интихоб кардем. хаймаро роз карда ба пойгоҳи майдони Москвина аз он ки дар куҷо дар кадом баландӣ қарор дорем хабар додем. воқеан ҳам ҳангоми баромадан ба чунин қуллаҳо ҳатман доштани телефонҳои моҳворавӣ ва ратсия зарур аст. телефони дастӣ бошад дар ин мавзеъҳо танҳо ду вазифаи асосӣ дорад: яке чен кардани баландӣ аз сатҳи баҳр ва дигаре албатта ки аксҳои хотиравӣ гирифтан. дар рӯзи чорум моро мебоист ки ба қуллаи яке аз кӯҳҳои дугонаи Исмоили Сомонӣ Душанбе бароем. мо ҳоло дар доманаи ин кӯҳи дигари баландтарини Тоҷикистон қарор дорем. ҳоло шумо роҳеро ки бояд мо давоми ин рӯз тай намоем дида истодаед. магар метавон бо ин роҳи барфпӯшу сабсафед ва он ҳам дар иҳотаи бузургтарин кӯҳҳои олам қадам назад? ба оҳистагӣ ва метр ба метр ҳар қадар зиёдтар боло баромадан. дар ҳар соати навбатӣ мушоҳидаи манзараҳои боз ҳам васеътари кӯҳсор ва мафтуни ин олами барфпӯшу хомӯш гардидан. ҳатто аз паси оинаи нилгун ҳам шумо бояд инро эҳсос намоед ки чӣ гуна кӯҳҳо моро ба меҳмонии худ даъват мекунанд. мо назди худ мақсад мегузорем ки 1-1.5 соат ва ё тоҳо ана он санг роҳ равем. ҳадаф мегузорем, онро иҷро мекунем, истироҳат карда ва боз ба сӯи ҳадафи навбатӣ роҳ мепаймоем. мақсад гузошта барои иҷрояш талош кардан вазифаи мост. дар ҳар қадами навбатӣ мо зиёдтар ба ҳадафи худ наздик мешавем.
дар баландии 7000 метр аз сатҳи баҳр. мо инро тавонистем. бубинед ки аз нуқтаи баландтарини қуллаи Душанбе ба атроф чӣ гуна манзараҳои назаррабое кушода мешавад. қуллаи Исмоили Сомонӣ аз ҳарвақта дида ба мо наздиктар шудааст. гӯё даст дароз карда онро доштан имкон дорад. ва албатта қуллаи дигари баландтарини Тоҷикистон Озодӣ бо баландии 7105 метр аз сатҳи баҳр аз он тарафи қаторкӯҳ инак нисбатан камсалобат ба назар мерасад. бале, ҳамагӣ 105 метр дигар мондааст ки мо аз қуллаи Озодӣ ҳам баландтар бароем. хатсайри имрӯзаи мо дар қуллаи Душанбе ба итмом расид. фардо моро рӯзи асосии фатҳи қулла дар пеш буд. аммо бо пойгоҳи майдони Москвина дар алоқа шуда донистем ки пагоҳ вазъи ҳаво ғайричашмдош тағйир ёфта, эҳтимолан шамоли сахт вазад ва барои ҳамин ҳам мо рӯзи панҷумро истироҳат эълон кардем. дар баландии 7000 метр аз сатҳи баҳр албатта истироҳати бароҳате нахоҳед дошт, ҳарчанд ҳар қадар дӯстдори кӯҳҳо низ бошед. зеро оксиген дар ин қадар баландӣ нисбатан кам ва нафасгирӣ ҳам душвор мешавад. организм ҳам дар баландии бештар аз 7000 метр дигар қобилияти барқароршавиашро гум мекунад. бинобар ҳамин ҳам дар аксар маврид кӯҳнавардон пас аз фатҳи қуллаҳои баландиашон бештар аз 7000 метр зиёд дар қулла намонда зуд бармегарданд. саломатӣ ҳамеша дар ҳама гуна ҳолат дар ҷои аввал меистад. мо ҳоло дар баландии қарор дорем ки ҳар кор шуданаш имкон дорад. метавонад вазъи ҳаво якбора тағйир ёбад, шамоли сахт вазад ва саломатиамон нохуб шавад. мо дар ин ҷо 3 нафар дар оғӯши кӯҳсори беканор ҳастем, дар тобияти пурраи табиат. субҳи рӯзи шашум барвақт аз хоб бархоста барои фатҳи қулла омодагӣ мегирифтем. вазъият моро ба ҳавои хуб умедвор мекард. соати 3 субҳ мо ба тарафи қуллаи Исмоили Сомонӣ роҳ пеш гирифтем. лаҳзаи деринтизори фатҳи қулла қадам ба қадам наздиктар мешуд. ҳамин тавр мо дар соати 10:45 дар баландии 7495 метр аз сатҳи баҳр дар қуллаи Исмоили Сомонӣ қарор гирифтем. бо ин ҳад кӯҳҳои зиёдро ки амсоли уқёнуси беҳаду канорро мемонад метавон беохир тамошо кард ва беохир метавон аз баландии қулла ба дуриҳои дур то ҷое ки чашм қудрати дидан дорад назора кард ва ҳаловат бурд. ин қуллаи баландтарини Тоҷикистон аст. дар боду ҳавои хуб аз ин ҷо тамоми Помир намоён мешавад. каме он тарафтар қуллаи Озодӣ, пиряхҳои Москвина, Волтер, Траубе ва аз дур метавон қуллаи Абуалӣ ибни Синоро низ мушоҳида кард. вазъи ҳавои имрӯза хеле гарму мусоид буд, 20 дараҷа поин аз сифр. баъди мо шояд ҳазорҳо ва миллионҳо нафари дигар дар оянда қуллаи Исмоили Сомониро фатҳ кунанд, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо ин эҳсосотро нахоҳад дошт, ҳатто агар худи мо низ бори дигар ба ин ҷо биёем. зеро дар ҳар маротибаи сафар ва фатҳи қулла тасаввурот, ҷаҳонбинӣ ва эҳсосу хотираҳо тағйир меёбанд. зиндагӣ ҳам чунин аст. пас бояд дар зиндагӣ ҳамеша барои фатҳи мақсадҳо ва қуллаҳои навбатӣ талош кард, мисли кӯҳнавардон.